дар фестивал озмуни анор роҳбарияти вилояти хатлон, вазорати кишоварзии шаҳри норак ва намояндагони дигар вазоратҳои дораҳои дахлдор иштирок намуданд. дар фестивал ки дар анорбоғи шаҳри норак баргузор гардид, боғпарварони мамлакат навъҳои гуногуни ин меваи хуштамро пешниҳод карданд. меҳмонон аз намоишгоҳ дидан карда бо навъҳои гуногуни анор ва тарзи парваришу зиёд кардани боғҳои он шинос шуданд. гуфта шуд ки айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон навъҳои сурх анор, шириндона, мулоимдона, шоҳ анор, нордон ва дигар навъҳо парвариш карда мешавад. аммо боғпарварон ки дар намоиш 30 навъи анорро пешниҳод кардаанд, ният доранд ки парвариши онро дар шароити Тоҷикистон ба роҳ монанд. навъҳои асосии анор дар Тоҷикистон парвариш карда ки як 10-12 навъи асосӣ аст. ин сафеддона, туршдона, сурх анор, қазоқи анор, анори қабодиёнӣ, анори дашти ҷумӣ, анори бедона. бедона аст, лекин десерти ном дорад, лекин дар асл мулоимдона аст ки дона ҳаст, донаи он бисёр мулоим аст, дар вақти истеъмол оя ҳис карда намешавад. ҳамин навъҳо парвариш мешаванд, лекин дар инҷо зиёда аз 30 навъҳои ҳам дохилии маҳаллӣ, ҳам навъҳои аз хориҷи кишвар интродуксия шуда оварданд ки барои намоиш, барои дар оянда тавсия додан дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон. намоиши имрӯза ҳам барои дар оянда рушд додани соҳаи анорпарварӣ кӯмак мерасонад, чунки имсол бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барномаи нави рушди соҳаи боғпарварӣ барои солҳои 2025-2029 қабул карда шуд ки дар он ҷо барномаи нав чунин ном дорад: рушди соҳаи боғи токпарварӣ ва ситруспарварӣ дар Тоҷикистон, яъне растанаи субтропикӣ аст ки ин боз як таккуни наве медиҳад барои рушди ояндаи анорпарварӣ дар Тоҷикистон. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади таъмини бозорҳои истеъмолии мамлакат бо ин меваи хушмазза дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ дар майдони 2722 гектар анорбоғ бунёд карда шудааст ки аз он 1359 гектараш мевадиҳанда мебошад. хоҷагидорон дар соли 2023 наздик ба 5000 тонна анор ҷамъоварӣ намуданд. ҳоло бошад ҷамъоварии ҳосили анор оғоз гардидааст. дар гӯшаи машваратие ки аз тарафи олимони академияи илмҳои кишоварзӣ ба хоҷагидорон, фермерон, мутахассисон, кишоварзони ҷумҳурӣ ки дар ин фестивал намоиш иштирок доранд пешниҳод карда шудааст тавсияҳо, китобҳо, буклетҳо оиди парвариш, агротехника, коркарди химиявӣ бар зидди ҳашароту касалиҳо пешниҳод гардидааст. инчунин дар ин фестивал имрӯз мо метавонем ба кишоварзон шаклдарории дарахт, чӣ хел тарзи коркарди агротехникиро тавсия намоем, пешниҳод намоем. имрӯза фестивал намоиш яке аз ҳадафҳои асосии наздик шудани деҳқон, кишоварз бо илм аст. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур тарғиби рушди маҳсулот, муаррифии дастранҷи деҳқон, табодули таҷриба ва татбиқи дастовардҳои илм дар истеҳсолот мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ барои дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани фестивал озмуни анор, рушди соҳаи анорпарварӣ, афзун намудани истеҳсол ва фурӯши анор ва зиёд намудани боғҳои анор намояндагони шаҳри норак, ноҳияҳои Дӯстӣ ва Шамсиддин Шоҳин бо диплом ва мукофотпулӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин анорпарвари беҳтарин ва беҳтарин боғи анор қадрдонӣ гардид.